Алейкум, бародаро, Инстаграм лайкҳоро бизанем. Бародаро, айфон овардагем, айфони 10, 11, 12, 13, 14 овардагем. Бидорем, подписаться кин, лайкҳоро бизанем. Бародаро, кадом ай шаҳри Душанбе, ай шаҳри Ваҳдат, ай шаҳри Кӯлоб занг бизанем, шумо, бародаро, телефон метем, болои сум метем. Алишида, шаҳри Қурғонтепа, кӯчаи Бор меози, Душанбе Қирған лезваш дагай Саховат 30 сум намешини, магазин якай спон намераси. Кӯчаи Бордо 30 сум метем, ай Саховат, ай Душанбе Қирған ози лезваш дагай биен, радики залай алиш болои сума. Бародаро, магазини Субҳон меин алишида. Агар бихарем, 25 шаҳр нави вилоят Хатлон айшоти мо доставка бепулай. Бародаро, 25 шаҳр нави вилоят Хатлон айшоти мо доставка бепулай. Алиш болои сума, ай пеш гап мезанем, бародаро. Бидорем, бародаро, Инстаграм, Ютубда канал дорум. Дар Ютуб ба ҳарфҳои тоҷикӣ телефон тиҷе бизанед. Ютубдам канали хидмай. Дар Ютуб ба ҳарфҳои тоҷикӣ телефон тиҷе бизанед. Дар паноҳи худо бошед, лайкҳоро бизанед, видео паҳн шава, хел бародаро, ай нарх навои телефонҳо бохабар шава. Шаҳри Қурғонтепа, кӯчаи Баҳор, магазини Субҳонай, бозори Фармуда, уҷа шогирдомай, дукони 121, уҷа шогирдомай, рақами 121 дукон. Дар паноҳи худо бошед.